Салом бинандагони гиромӣ, рӯзу рӯзгоратон ба хайру шодӣ бошад. Барномаи навбатии муҳоҷирати бехатар аст. Мавзӯи мо оила ва муҳоҷират аст. Ба ин хотир мо ба студия даъват кардем Суҳроб Тошев, директори ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Шариф Асри Нав, Маҳбуба Азимова, корманди масъули Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва инчунин Нуруллоҳ Ғафуриён, корманди хадамоти муҳоҷирати Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Хуб, муҳоҷират ба оила чӣ таъсир мегузорад? Таъсири муҳоҷирати меҳнатӣ ба оилаи ҷавон хело чи аст? Зиёд аст. Ман як чиза мегӯям, ки ҳамун имрӯз муҳоҷире ки муваффақ шудааст, соҳиби хонаҳои баландошона гардидааст, ҳамин хел нест, соҳиби мағозаҳои зиёд гардидааст, ё ду ҳамсар дорад, ё се ҳамсар дорад. Ҳастам ман имрӯз шукр мекунам, ки фарзандои мо рафтанд ба муҳоҷирати меҳнатӣ, ҷаҳонбинияшон васеъ шуд, тарзи рӯзғордориашон, тарзи зиндагиашон дигар шуд. Лекин имрӯз гап дар бораи таъсирҳои ва муҳоҷирати меҳнатӣ барои оиладорӣ мо меравад. Бубинед, тамоми омилҳои оварда мо агар ба ҳамин муҳоҷирати меҳнатӣ часпонемам, хато намекунем. Ба кадом хотир? Имрӯз пошхӯрӣ зиёд шудани сатҳи пошхӯрии оилаҳо дар ҷумҳурӣ, ин яке аз омилҳояш чи аст? Муҳоҷирати меҳнатӣ меравад ба хотире ки ё барои хондан, таҳсили фарзандаш, ё барои обод кардан. Лекин мутаассифона вақте ки берун меравад аз марзи ҷумҳурӣ, аллакай фикри вай чӣ мешавад? Дигар мешавад. Вай бо ҳар баҳона омада ҳамсари худро розӣ мекунонад, ки аз ҳамин никоҳи давлатӣ чӣ кор кунад? Даст кашад. Ба хотири вай ҳамин хел занои мо, чӣ гӯям, соддафикр бошанд, соддадил бошанд, ё хело самимӣ бошанд, ё хело дӯст доранд, муҳаббаташон зиёд бошад нисбати шавҳарашон, ки розӣ мешаванд ба хотире ки шавҳарашон дар он ҷо азоб накашад. Вай омада мегӯяд, ман дар он ҷо азоб мекашам, агар як ҳамсар гирам, дар он ҷо зиндагиам беҳтар мешавад, ин хел мешавад, ва чи шаҳрванди хориҷиро ба даст меорам, баъд аз шумо, баъдан фарзандом. Лекин мутаассифона вақте ки ин корро мекунанд, аз фарзандам фаромӯш мекунанд, аз ҳамсарам. Ба кадом масъала мегӯям? Ҳар рӯз ин масъалаҳое ҳастанд, ки гуфти шумо, ки омадани алимент. Имрӯз чӣ шудааст барои мо? Яке аз масъалаҳои мубрами рӯз аст, ки мебиёяд, вақте ки пурсон мешавад, мегӯяд, ки шавҳарам ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафт, аввалан маблағ мефирсон, баъдан маблағ фирсониша кам кард, як омаданаша кам кард, омад 20 рӯз истод, ҳамон 20 рӯз баам зиндагӣ хуб надоштем, бо ҳар баҳонаҳо сарзаниш мекард, бо ҳар баҳона. Баъдан мераванд, се кӯдак, ду кӯдак, чор кӯдак аз баҳри инҳо мегузаранд. Баъдан то ҳатто вақте ки мо мақомотҳои масалан дахдори чӣ кати корбарӣ мекунем, то ҳатто барои кашидани алюмент, барои додани алюмент барои фарзандошон саркашӣ мекунанд. Ҳоло ҳамсӯҳбати мо як зан ҳастанд, ки ҳамкори мо хуб Фирӯза омода карданд, тамошо мекунем, баъдан дар атрофи ҳамон суҳбат анҷом медиҳем. Ман модари чор фарзанд будам, ду фарзандам ай дунё гузашт, ду фарзанд дига ба тавобат, ба амлогӣ, ба баниса, ба баниса гардондам. 7 моҳе ки худам бо беморам, айдим би баниса, бачам дар Ленинский район хоб бемор, ба ки муроҷиат кардан ман намедонам. Шавҳарам дар Россия 2 сол мешавад, ягон вайда занг намезанад, фарзандои мо ата мегӯянд. Иш дар баниса мерам, атам намезана, занг атам сум рӯй намекуна. Бачаи синфи чорум дига бурмаст дар адира, ки сини қишлоқ рафтесуз, мега ки дига ма қатид намесинам, очаҷон. Чӣ ба ки во ата доран, атои во меоянд, ма ата надорам. Отам алафшинам қашидааст, одамӣ намеёбам, ки алафи отама бидрава. Ҳамаи ви дар зан азобай болои 500 сум ай давлат ёрдам мегирифтим, оз як кор озодам кард. Намедонам, қишлоқ бурам, бачаи касалия барам, чӣ корш кунам? Касалои рӯҳӣ ай ма бидурам, дилш бошад, ҷигарш бошад, паҷон дар қилб бастагӣ ай ҳуш мекун. Ҳуш кардив медавасри намо дир ай намуҷа мега хидмат ҷар мекунам. Чанд бор банд ай дастш гирифтем дар оғло хидмат салма медузам. 15-20 сол зиндагӣ кардам, худам эзим овардам, фурӯхтам, як хуб ҷорд хардам, хӯрдам. Ин мардак ягум ёрдам ба мо аввал тохир дода натунист. Болои боз зан гирифт чор гулак. Ин овози худаш бурмагӣ зани дима гирифтааст, рафтааст, гулакошам дар майдону гулакош ни дар майдон. Оли намедонам мо ба ки чӣ кор кунам. Мо мардаки гара апаҷон бигирам, мардага ба фарзандои падарӣ намекунад, якбора шаташон мезанад. Мо ҳами иҷтимои тимоҳо хоҳиш мекунем, ки ҳамин бачаи синфи чор ма битунен интерната биспорен, ягон кӯмак ёрдамам кунен. Дигар худам ҷидо шава бихун, апаҷон, барое ки сарам дар таксария мебина, зиқ мешава, меброя, майдуно мерава. Аз шавҳарам хоҳиш дорам, ки ба мо ҳам зиндагӣ накуна, фарзандоша тай пар куна, ки бепадар калон нашаванд. Фарзандам ба шланси мактаб рафтааст, омадааст, ҳамсоя хандидааст: «Э, тай мактаб бози омадӣ, ӯ шланси бо як параш намтай ридагӣ бахто». Апаҷон, худам дар баниса хоб ба ин дараҷа зиндагӣ паст, ба фикрам, ҳозир дар ягон одамизод нест. Неки чӣ кор кунем, апаҷон, ба кӣ бигӯм? Хай, ман хоҳиш дорам, ки чизе ай дастумиям ёрдамам кунен. Хай, аму падаршан ами қонун бига, ки фарзандоша напартоя. Ки бубинед, ин сюжетро ки тамошо кардем, зан худ, модар худ бемор аст ва фарзанди бемор дорад, ду кӯдак. Оё ин модари бемор барои фарзандоне, ки талаботи хӯрдан доранд, пӯшидан доранд, яъне вазъи иқтисодӣ ҳаст, иҷтимоӣ аст ва фарҳангӣ гӯям аст, оё таъмино аз ӯҳдаи таъминоти ин баромада метавонад? Ва ниёз ба ҳамон шавҳар дорад, вале мутаассифона куҷост он масъулияти он шавҳаре, ки ҳам ҳамсар ва ҳам ду кӯдаки худро партофта ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафт ва як маротиба фикри фарзанди бемори худро накард? Ва агар ин зан камакак маърифати ҳуқуқӣ медошт, маърифати оиладорӣ медошт, ба Кумитаи кор бо занҳо ва оила ё ин ки ба ниҳод зерсохторҳое, ки мо дар шаҳру ноҳияҳо дорем, муроҷиат мекард, ё ин ки ба суд муроҷиат мекард, ба Вазорати корҳои дохилӣ, ки имрӯз хело ҳамоҳангсоз дар татбиқи қонуни пешгирии зӯроварӣ дар оила ҳаст, ки яке аз зӯроварӣ ин зӯроварии равонӣ, иқтисодӣ мебошад, муроҷиат мекард, ёрдам медоданд, кӯмак мекарданд, ҳамон шавҳари вай бармегардонданд ва ӯҳдадорӣ ё масъулияти ҳамона чӣ кор мекарданд? Ба зиммаи вай бор мекарданд, ки вай аз ҳамин чӣ кор кунад? Саркашӣ накунад аз табобати фарзандаш, аз тарбияи кӯдакаш, аз таъминоти рӯзғордорӣ дар оила, яъне иқтисодиёти оилааш. Дар навор як саргузашти бисёр талх сабт шудааст ва аз фарҳанги мардумии худамон медонем, ки аксар маврид дар ин ҳолатҳо бародарони шавҳар кӯмакрасон мешаванд. Барои чӣ? Барое ки фарзанди бародараш аст, аз ҳамон хуну пӯст аст. Ва ҳайронам, ки барои чӣ аз ҷониби бобову бибӣ ҳам агар набошад, аз ҷониби амаку тағо дастгирии молиявӣ намеёбад ин зан. Ва хулосаи ман ҳамин аст, ки зан ба роҳнамоии ҳуқуқӣ ниёз дорад ва бояд бевосита муроҷиа шавад ба сохторҳои кор бо оила ва занон. Якум очерат ин занҳо намефаҳманд, лекин якум очерат ба суд муроҷиат карданд дар кор. Ҳозир ҳамаи шаҳрвандоне, ки аз додани алимент, гӯем, саркашӣ мекунанд, рӯйхатшон дар фурудгоҳ ҳаст ва ё баромадан аз ҷумҳурӣ намемонанд, даромадан дигар баромада наметавонанд, то қарори суда иҷро накунаду қарзи худро дар назди зан пурра пардохт накунад. Дуюм масъала, вақте ки суд чунин ҳолата мебурад, судиҷрочӣ метавонад маводҳоро ба Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон равона кунад. Агар вай мард, гӯем, дар Федератсияи Россия бошад, байни Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия созишнома аст оиди, гӯем, ёрдам расондан дар ҳолатҳое, ки, гӯем, як кас кофтуков карда мешавад, яъне ки ва ё метавонанд дархост ба Федератсияи Россия диҳанд ва дар он ҷо он шахсе, ки аз додани маблағ саркашӣ кардааст, маблағ барои нигаҳбонии фарзандаш, он дар он ҷо вая ба ҷавобгарӣ кашиданашон мумкин. Бисёр ки агар ки вай бошад, метавонанд вай депорт берун аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон равон кунад. Дар баъзан маврид мард дар хона меистад ва ҳамсараш ба муҳоҷират меравад. Яъне рафтани занҳоро ба муҳоҷират тавсия медиҳед ё не? Дар бораи муҳоҷирати занон ва ба муҳоҷират рафтани занон мехоҳам қайд кунам, ки муҳоҷират як раванди пешгӯӣ нашаванда аст. То ҳоло ягон прогнозе, ки аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид, аз ҷониби Созмони Байналмилалии Муҳоҷират ё ҳар ниҳоди дигар сурат гирифтааст, ягон пешгӯӣ, ягон прогноз дуруст бар наомад. Чаро? Чунки омилҳои бениҳоят зиёд ба раванди муҳоҷират таъсиргузоранд ва ишораҳо шуд, ки Муҳоҷир шудан ва муҳоҷират рафтани занҳо падидаи чанд соли охир аст, ки мутаассифона чунин нест. Нишондиҳандаҳои оморӣ гувоҳи онанд, ки муҳоҷирати занон буд ва таносуби буд, аммо имрӯз хеле зиёд шуд. Таносуби муҳоҷирати занон ва мардон бетағйир аст, чунки шумораи муҳоҷирон зиёд шуд, шумораи муҳоҷирони занон ҳам зиёд мешавад, аммо таносуб байни муҳоҷирати занон ва муҳоҷирати мардон бетаъсир аст. Хоб, занон барои чӣ муҳоҷир мешаванд? Аз байни заное, ки муҳоҷир мешаванд, кам нестанд шумораи занҳое, ки дар ҳудуди Федератсияи Россия, дар Ҷумҳурии Қазоқистон ҳам ҳамон вазифаи заниву модаришонро мекунанд, яъне бародарон. Хоҳиш мекунам, шумо тавсия медиҳед ё намедиҳед рафтанашона? Гап дар сари он аст, ки дуруст аст, ки барои чӣ мераванд, инаш ин чизи дигар аст, ки ман гуфтем, мебинем, ҳар дида истодем. Тавсия шумо, раванд ё нараванд? Чун гуфтем, шумо кор карда истодед бо онҳо. Тавсия, ман як тавсияро бо 10 нафар дода наметавонам. Тавсия сари фардӣ сурат мегирад. Мо ҳам суҳбат мешавем. Забони русӣ медонем? Медонем. Касбу ҳунар дорем? Дорем. Қаблан бо корфармо дар тамос будем? Хуб, ин масъала чизи дигаре. Хоҳиш мекунам, Суҳроб, ба ҳамин суоли ман посух бигӯед. Шумо тавсиятон чӣ мешавад, муҳоҷират раванд ё нараванд? Ма тавсиятам, ҳар як фарза, ҳар як шахс озод мебошад. Вай мебинад, хонаш ба нони хӯрданӣ надошта бошад, мегӯяд, ки ман мерам, дар Россия кор мекунам. Гӯем, фундаменти иқтисодӣ дорад асосан. Ман мепурсам, мегӯяд, ман мерам, хона пул кор мекунам, хона месозам. Ҳозир хони очамда ё отамба ман мехоҳам, фарзандом калон шудааста, хонаи алоҳида бунёд кунам. Албатта, дар ин ҷа намуди муҳоҷират гуногун аст. Занҳо шуморае, ки гуфтем, ки зиёд шудан, масалан, Нурулло гуфтанд, ки зиёд шудан. Вақте ки муҳоҷират зиёд мешавад, гуфтанд, раванди муҳоҷирати занҳо ҳам чӣ мешавад? Зиёд мешавад. Албатта, муҳоҷират гуногун аст. Қисми зиёди занҳо ба таҳсил мераванд, қисми зиёди занҳо барои соҳибкорӣ мераванд, барои сайёҳат мераванд ё ин ки барои зистани як умри муқимӣ мераванд, ҳамсарашон кати, оилаашон кати, ё ин ки чӣ хеле ки акои Суҳроб гуфтанд, маҷбуран мераванд. Ба кадом хотир? Ба хотире ки зан вақте ки бесарпаноҳ монд, зан вақте ки танҳо монд, яъне бесаробон монд, дар тарбияи вай се кӯдак аст, се кӯдаки ноболиғ. Баъдан бармегардем дар ин масъала. Вай бояд чӣ кор кунад? Кӯдакҳои хӯрондан дар кор аст, пӯшондан дар кор аст, барои кӯдакҳо як сарпаноҳ кардан дар кор аст. Зан маҷбур мешавад. Вай оё маълумот дорад, надорад, забона медонад, намедонад, дар муҳоҷирати меҳнатӣ чӣ балоҳое ба сараш мебиёяд, намебиёяд, танҳо дар фикри вай таъминоти чӣ ҳаст? Фарзандаш, сарпаноҳ ёфтан. Ба ҳамин мераванд. Хуб, дар баъзан мавридҳо занҳо, мардҳо бо занҳо ва бо кӯдаконашон мераванд ба Русия. Дар баъзан маврид, дар суҳбатҳоям, ки бо ишон анҷом мешавад, мегӯянд, ки дар мактабу боғчаҳое, ки дар Русия ҳаст, барои гузоштан, барои таълиму барои таҳсил, хуб, ба мушкилам мувоҷеҳ мешаванд. Хуб, дар ҳамин ҳолат чӣ кор кунанд? Вақте ки як оила меравад, ин хеле, гӯем, хуб нест, барои он ки вақте ки мард мерад ба муҳоҷирати меҳнатӣ, бояд тамоми шароитҳое, ки барои овардани оилаи худ бо бачаҳош ҳаста, фикр кунад, ки бачаҳоша оё метавонад ба боғча монад, оё метавонад ба мактаб хононад. Ва барои он ки омадан баробар ва вай ҳеҷ кас на боғча пешниҳод мекунад, на мактаб. Танҳо дар ҳолате ки агар шаҳрвандои гирду атрофаш шаҳрвандои Русия бо мактабу боғча таъмин шудад, баъд метавонад вай, гӯем, шаҳрвандои хориҷиро гирад ба боғча ё мактаб. Фаҳмидед, ин чиз хеле вай. Баъд вақте ки рафт, дар аксарияти ман хай манам рӯй мекунам зану шавара, лекин бекӯдак ва ёда имконият ҳаст, ки ҷо кунанд. Лекин вақте ки кӯдак мегӯӣ, ва ё вай мекунанд, рад мекунанд бо иди қабул кардани чунин муҳоҷирои меҳнатӣ, барои он ки унҷа марду зан мерад, кор мекунад, фарзанд дар кӯча мемонад. Ки вай нигоҳ мекунад, ки вай ба сарпаноҳӣ мекунад? Барои ҳамин бисёре мо тавсия мекунем, ки ба модаратон монед фарзандотон, ба дигар равед, ҳамроҳ ягон маблағи зарурия ҷамъ кунедтон, баъд биёед, мана зиндагиатонро баред. Агар ки имконият шавад, маблағотон, хайр, метавонедтон хона иҷора гирен, фарзандотон накати ҳамон худатон вай кунед, гирифта баред, дар ҳамон хона алоҳида зиндагӣ мекунед. ана ба мактабам, ба боғчаам, ба зиндагитонро бурда мегирад. Танҳо ҳамин ҳолатҳо кати гӯем имконият ҳаст, ки зану фарзанду бачаҳо гирифта бурданд. Дар назди хадамоти муҳоҷирати Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон 4 марказҳои машваратӣ барои муҳоҷирон, марказҳои машваратӣ ва омодагӣ қабл аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ фаъолият доранд ва ба нақшаам гирифта шудааст, ки шумораи чунин марказҳо то 10 адад расонида шавад ва фаъолияти ин марказҳо ба бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ ва додани машваратҳои ҳуқуқӣ нигаронида шудааст. Яъне дилхоҳ нафаре, ки аз ҳисоби муҳоҷирон ба ин марказҳо муроҷиат мекунанд, метавонанд машварати ҳуқуқӣ гиранд ва роҳнамоӣ барои минбаъд чӣ кор карда метавонанд ва минбаъд ба кадом мақомотҳо бояд муроҷиат шаванд. Хуб, ташаккур мекунам. Ва дар баъзан маврид ҳамин занҳое, ки ба муҳоҷират мераванд, масалан, дар баъзан маврид бо кӯдаконашон мераванд, аз ҳамсарашон ҷудо мешаванд ва мебинем, ки аввал бо кӯдаконашон дар ҳолати депортатсия шудан, ин ҳолат чанд маротиба шудан, хуб, ӯ чӣ гуна метавонад, ки ба Тоҷикистон баргардад? Чун дар баъзан маврид шикоят ҳам мекунанд, ки маблағ надорем, ки баргардем, ё депортатсиям нашуда бошанд, мегӯянд, наметавонам баргардем. Метавонад, ки хадамоти муҳоҷират ё сафорат ино мусоидаташон кунад? Дар ҳудуди Федератсияи Россия намояндагии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунад дар чандин шаҳрҳои бузурги Россия, ки кореро, ки марказҳои машваратӣ дар Тоҷикистон мекунанд, чунин намояндагиҳо дар ҳудуди Федератсияи Россия мекунанд ва ҳама сола, аз ҷумла масъалаи, масалан, пардохт нагардидани музди меҳнат, ки яке аз масъалаҳои доғи муҳоҷирони меҳнатӣ аст, онҳо мусоидат мекунанд, дастгирӣ мекунанд. Ва ба ғайр аз ин, дар ҳудуди Федератсияи Россия даҳҳо марказҳои диаспораҳо, марказҳои фарҳангии тоҷикони бурунмарзӣ мавҷуд ҳастанд, ки ҳадафашонам дастгирӣ, расонидани ёрӣ ба шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба ҳамватанону ҳамзабонон аст. Ва аксар ҳолат бо мусоидати намояндагии Вазорати меҳнат ва бо мусоидати марказҳои диаспораҳои тоҷикон дар ҳудуди Федератсияи Россия чунин ашхос, ашхосе, ки рафтанд, дармонданд ва ҳатто барои баргаштан ба Тоҷикистон воситаҳои молияшонро кифоягӣ мекунад, кӯмак расонида мешавад. Хуб, ташаккур мекунам. Дар боло Суҳроб ишора карданд, ки хуб, вақте ки ба муҳоҷират меравад зан ва мард, бигзор ҳамун фарзандонашона яке аз наздиконашон гузоранд, баъдан раванд. Дар ин маврид назари шумо чи аст? Вақте ки ҳам падар, ҳам модар ба муҳоҷират меравад ва бубинед, кӯдакон дар зери тарбияи ё бибиашон, модар калонашон ё бобояшон мемонанд, ё ин ки дар тарбияи хола, амма, амак, тағо мемонанд. Ягон кас барои фарзанд меҳри падару модарро дода наметавонад. Суҳроб, дар ҳамин маврид, хуб, ишораи шумо ҳамин буд, ки хуб, дар назди яке аз наздиконашон бигзоранд, баъдан кор кунанд, масалан, муҳоҷират бошад. Албатта, аз як чиз дур мешаванд: аз дӯстдории падар, аз ҷанги падар, аз тарбияи падар ё модар ё ҳардуш. Албатта, мо ягон кас тарафдори он нестем, ки падару модар ё ки падар равад муҳоҷират ба кор кунад. Лекин чӣ хел ки ман қайд кардам, ҳамошона чӣ шароити зиндагӣ маҷбур мекунад, ки рафта кор кунанд, то ки маблағи зиёдтар дарёфт кунанд ва хароҷоташонро пӯшонанд, хондаами, хона сохтани, дигар дигар. Хай, барои ҳамин ҳам мо чунин ва ё ба ёрӣ мекунем, албатта, ширкати мо. Лекин мо чӣ хел, мо вақте ки падар мерад, албатта, бо хонадонаш ҳам суҳбат мешавем, ки падар маблағ фурсон шумо ба ё не, зиндагитон чӣ хел, хуб аст ё бад аст. Ҳамчунин муҳоҷири меҳнатиам мепурсем, ки чӣ хел, маош гирифтӣ, сари вақт гирифтӣ, хона пул равон кардӣ, кардӣ. Ин ҳолатам мо таҳти назорат мегирем. Мо намемонем, ки оилаи монда рафтагиш бесоҳиб монад. Ҳама вақт дар вай бо тамос ҳастем, то он ки таҳти назорат бошад, ки ҳамин мард бояд вайша вай кунад, барои ки мо медонем, мард дар куҷо кор мекунад, чанд пул маош мегирад, кай гирифтааст, чӣ қадар гирифтааст. Ин ҳама маълумотҳо ба мо дастрас мебошад. Инҷо дар бораи таъсири муҳоҷират ба оилаҳо гуфтанд ва мехоҳам як нуқтаро, як масъалагузорӣ кунам. Оё мо оморе дорем, ки чанд ҳиссаи ҷамъияти мо ашхоси масъулиятпазир аст ва чанд ҳисса Бемасъулият, чунин омор надорем. Ҳатто агар падару модар, бисёр ҳолатҳо ҳастанд, ба муҳоҷират нарафтан, дар дохили як кишваранд, дар дохили як хона ба таври бояду шояд ба масъалаи таълиму тарбияи фарзандон таваҷҷӯҳ намекунанд. Агар қиёс кунем оилаеро, ки падараш дар муҳоҷират аст, модари хонавода дар муҳоҷират аст, бо баъзан оилаҳое, ки падару модар якҷояанд, рӯзи дароз дар оила мунозира аст, муноқиша аст, таълиму тарбияи фарзанди муҳоҷир ба маротиб боло аст. Дар бораи дурӣ гуфтем, дар бораи таъсири дур будан аз падару модар гуфтем. Инҷо фикр мекунам, ки дар суҳбати мо ҳузури як педпсихологам шарти зарурӣ буд. Кӯдак дар кадом ҳолатҳо травма мегирад, травмаи рӯҳӣ? Вақте ки модар мегӯяд, ки бачам, исто, ман 5 дақиқа хонаи ҳамсоя рафта мебиём, меравад, ним соат пас меояд, кӯдак аллакай травма мегирад. Шарт нест муҳоҷират равад. Кӯдак травма мегирад, барои чи модарам гуфт, ки 5 дақиқа меоям, ним соат шуд ва як бор мана фиреб кард, метавонад дуюм бор фиреб кунад. Оилаҳое ҳастанд, ки дар муҳоҷират ҳастанд, ба таълиму тарбияи фарзандон ба қадри кофӣ машғуланд ва боиси хурсандӣ ҳам ҳаст, ки айни замон рушди технология ва васоити коммуникатсионӣ ин корро осонтар карда. Ташаккур мекунам. Хуб, бинандагони гиромӣ, воқеан ҳам мавзӯе, ки мавриди баҳс қарор гирифт, оила ва муҳоҷират, мавзӯе ки хеле баҳсҳои зиёдеро махсусан дар ҳамин барнома ба дунбол дошт. Дуруст аст, ки дар баъзан мавридҳо, хуб, шояд бинандаҳои мо ба баъзе аз нуктаҳое, ки ҳамсӯҳбатони мо зикр кардан, розӣ намешаванд, вале чӣ кунем, ки ҳатман муҳоҷират ба оила таъсир хоҳад гузошт, хуб, хоҳ дар тарбияи фарзандон, хоҳ, хуб, ҳам иқтисоди оилаҳоро хуб мекунад, чун мо хеле зиёд медонем, ки дар оилае, ки муҳоҷир ҳаст, сатҳу сифати зиндагиашон боз дигар хел аст. Ӯ метавонад хона бисозад, ӯ метавонад, ки зиндагиша беҳтар кунад, вале боз паёмади дигарам доштааст. Хуб, мехоҳем бо умеди оне, ки хуб, шарту шароити хуб бошад, тарбияам беҳтару хубтар бошад дар оилаҳо, ба барномаи имрӯза ҳусни анҷом бибахшем. Ёдрас мекунем, ки ҳамсӯҳбатони мо буданд устод Суҳроб Тошев, директори ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди «Шариф Асри Нав», Нурулло Ғафуриён, корманди масъули хадамоти муҳоҷирати Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва муаллимаи гиромӣ Маҳбуба Азимова, корманди масъули Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Хуш омадед. Хайр, то барномаҳои дигар бо сомонаи мо буданро фаромӯш накунед.